Дӯстон, омада салом, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва ин канали SM Шарипов. бисёриҳо дар бораи приложение 1xBet савол метаранд ки чӣ тавр ва куҷо скачат кунем, чӣ хел регистратсия кунем. Приложение 1xBet ба ссилкаи дар таи ҳамин видео буда танҳо скачат кардан мумкин аст. Приложение ки дар App Store ва Play Market увора мошиннико сохтагиянд. баъди приложениеро скачат ва установид кардан ба приложение ворид мешавем ва регистратсия мекунем. Бистрая регистратсияро интихоб мекунем, рақами телефонтонро менависед, валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ва баъди регистратсия шотонро пур мекунед. Як одами наздик тамага пайрод мекунӣ, ҳар саҳар як қамчиниsh мезанӣ, 40 рӯз ҳамин корро мега такрор мекунӣ. Компания ки ман ба шумо тавсия метиҳам, шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинашон ҳама иномарка аст ва мабодо агар бародаро ягон мушкилот оиди регистратсия аст, патент аст ва дигараш дошта бошен, ба ин бародаро муроҷиат мекунед, ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. Ба хоҳиши шумо ин бародаро метавонанд ки биёянд шуморо аз хонатон ва ё ин ки аз станцияи метрои шумо гирифта барантон. Ва агар 500 рубли скидка хоҳед, ай номи канали SM Шарипов салом расонед. ҳозир ҳама ҷо хӯрай хабарои оиди бой Конор, оиди ответ Конор да Хабиб Конорро чӣ хели зад, ай сари клетка чӣ хел парид, ҳама ҳамира обсужда дора дар Instagram, дар YouTube, дар дигар ҷо ҳама прай. Ва мавзӯи имрӯза даи тема нест. Агар бихоҳед да ҳамин тема, деюм канали ма бо номи SM Sports, ссилкаш дар описиони ҳастай. Фақат мавзӯъ дар бораи боецо, спортсмено, бойё, ё в общем канали варзиши бидороен, обуна шен. Мавзӯи имрӯза мавзӯи камтар дигар хеле не ки муҳим ай барои чӣ ки ира мисол бояд бидона одамои мо барое ки худ асри 21 не ки биси одамо ба ҳамин роҳҳои гумроҳӣ рафтестиянд, ҳамира бояд гуфтан дар кора. Шумо мавзӯъро тамошо мекунед, бовартон намеяд ки ҳамин кор дар ҳамин асл ҳаст ва мумкин бисёриятон бигӯянд ки ин корро ҳама медонад ки дурӯғ ай, ба ин кор ҳеҷ ка бовар надорад. Не ки бародаро агар ки ба ин кор ҳеҷ ка бовар намекард, ҳамин одам ҳамин кори худша пеш бурда наметавонид. Як хонандаи ахбор менависад ки дар як деҳаи шаҳри Ваҳдат табиби халқӣ будай бо номи Бону, агар фаромӯш накунам, одамое ки касали эпилепсия дора, одамои безриёта табобат мекардай ва мега ки мисол ба чӣ усул табобат мекунам, мисол ман ӯ усулоша намедонам, не ки мисол беморе ки мегам мо пешиш бурдем, усули табобати ӯ мега мара дар ҳайрат гузошт. Ҳамин Бону ба эвази 700 сомонӣ даъмиё як доира, як қамчин ва як санг мефурӯшашон ва мега ки ҳамин санг ҳамин ашёро мебарен, ҳам боиморо мега ба муддати 40 рӯз ҳар субҳ мехезӣ доира мезанӣ. Ҳар субҳ мега мехезӣ доира мезанӣ, мега бемора зур дад, усули хуби табобат, яъне ки ба ҷои уколи дарднок не, мисол сӯзандору не, дигараш не, доруи талха намехӯри, просто доира мезанӣ, тамом. Не бародаро, тамом неозӣ, озӣ сар мешавад. Яъне ки доираша гуфтем, қамчиниш барои чӣ? Қамчиниш барои ҳаме ки як одами наздик тамега файрод мекунӣ, як одами наздик тамега пайрод мекунӣ, ҳар саҳар як қамчиниш мезанӣ, 40 рӯз ҳамин корро мега такрор мекунӣ. Як одами наздикта не, хай одамеро ки бад мебинӣ, ҳамро файрод кунанд, агар дар пешит монанд, чӣ касале ки боши буганда ки ҳамро ҳар саҳар як қамчинӣ бизан, албатта ки касалит соз мешавад. Ин усул дар кор нест. Не бародароиро бовар накунед, наре ягон кас ҳам набандед, қамчин чапак накунед, шӯхӣ будӣ. Мегзарем сари усули табиб, яъне табиб чӣ мегӯяд? Яъне ки ҳар саҳар доира мезанӣ, як қамчина мегирӣ, ягон як одам ҳар саҳар қамчин чапак мекунӣ, муддати 40 рӯз ҳамин корро давом медиҳӣ ва баъде ки 40 рӯз ҳамин протседураи табобатӣ ба анҷом мерасад, ҳама ҷои интерес ниш, як чорво мегирӣ, мекишӣ мехӯрӣ. Хеле ман фикр мекард, не, чорворо намекишӣ, намехӯрӣ, худат гӯш намешинӣ, як чорво мегирӣ, гуфта пеши ман меёрӣ. Хай 700 сум даям буд чида албат. Ва ман натиҷаша мегӯм ки ҳамин дармони гуфтагӣ ман, ҳамин усули табобатии гуфтагӣ ман мисол тира то кадом андоза шифо бахшид, мисол бо давомша мегӯм ки чӣ кор кардан накора, яъне ки бо 700 сум, яъне ки бо 700 сомон нигаҳ метиҳу, ма ягон санги дигар метавонам мега. Ай санге ки боз бародаро қамчин доираро гуфтем, санга нагуфтем, санга чӣ кор мекунам? Санга гуфта ба муддати 6 сол дар таи таксарид нигоҳ медорим. 6 сол. Якумш ки ӯ 6 сол таксариро ай ӯ ҷога нагирид, дар тааш ба фикрам санг нест, самбақат ҷой мешавад. Ҳамаи ҳашарот мумкин дар оҷа ҷо бошаванд. Духтуро агар 5-10 рӯз лечение бинависанд, лечение и кампири 70 сола 6 сол буде.
6 сол пас касалӣ соз мешида. И ҷои ханда нест бародаро. Ма ҳаракат кардастам ки мисол мисол бихапам нахандам барое ки ҷои ханда нест. И кори серьёзна шухия барои ҳами хитона серьёзно бигирин тамошо кунед. Вақт тамошо карданам хе тамошо кунед, серьёзно тамошо кунед. Не ки кора фикр мекунед ая ҷат не толка ханда балки гирия ҳам дора барои чӣ ки асри 21 одамо киштии кайҳонеро ба кайҳон ҳуй додан усбеста мошинои шахсишонро ба кайҳон партофтесиян. Ай одаморо бинед чӣ кор кардастан барои касали эпилепсия як одами дусти хича қамчин шаб мекунад. Ты касали у бечора причем да иҷа тура чӣ ба қамчин хад мезани. Ҳами одаме ки ҳами хабара расондагия дар сомонаи ахбор ҳамон мепурсад ки оё ҳами усул оё ҳами тарзи табобат дар ҳақиқат ба одам шифо мебахша ё не. Хайма чӣ мегум ба ҳамон бародаре ки ҳами савола пурсида бародар ҳами саволе аст ки ҳамира пурси магар ҷавобуш аниқ ҷавобуш беам фаҳмо нест. Бале ман ягон мисол мулло ҳам нестам, ягон мадраса хатм кардаги ягон чи ҳам нестам. Не ки и саволи нест ки мисол як каса пурси ира одам логически бояд фикр кунад, бояд худаш буфаҳма. Ба ғайр аз Худо ба як чизи дига такя кардан и аллакай ширк ба Худо мешавад, ширк ба Аллоҳ мешавад. Яъне ки ту вақте ки одам худша мусалмон мегира ба ғайр аз Худои таоло мисол бояд ки ба ягон чиз дига такя накунад. На ба санги як мазор як бузургвор овардаги ё ки на ба ягон қамчини ким кадом човандоз ва як доираи гулкашидагӣ. Ба ғайр аз оне ки ин корро дар дини мо туғри намегирад, агар ба ақлам фикр кунем, ин кор да бояд бовар накунем охе. Як вақт пеш ма дар ин мавзӯъ ма гап задаги будам, видео аст дар канали мада, як гурӯҳи дӯстдорони футбол барои бурд кардан мераванд пеши фолбин ва мегӯянд ки моро пешгӯӣ ки кадом дастаи футбол ғолиб мешавад ва мо дар ҳамон даста мега сум монем бурд кунем. Хай чӣ меша ҷавобуш? Албатта ки фолбин ягон сум метан, фолбин пешгӯӣ мекунашон ё суми калон бой метан дар ҳамин даста. Яъне пешгӯӣ кардани фолбин дуруст намебарояд. Албатта ки дуруст намебарояд. Ва ҳами одамое ки ба ҳам фолбин бовар кардагиянд бо изона кашида мераванд ай рӯи ҳам фолбин шикоят мекунанд. Шумо пеши ҳамихе одам аввал рафтан як бор худтон фикр кунед. Агар ӯ фолбин рост гуфта метонист дар ин ставкаҳо бозиҳо ин қадар суми калон мемонанд, хай мешиш да як чихри ба 10 сум 20 суми шуморо нигоҳ карда мерафт да ягон чиз ставка мекард, имрӯз дар худаш қаср месохт, мешиш да як ҷо айшу машират карда. Як бор шумо фикр кунед, тра меяд ки ҳо мара 20 сум бутиё бара 8000 сом бурд ки ӯ ки будуна худаш мемона худаш бурд мекунад. Бародаро чӣ коре ки мекунед як бор аввал фикр кунед. Як бародара дар ноҳияи Орҷоникези шаҳри Перми Федератсияи Россия дастгир мекунанд ки дар моҳи Рамазон ай масҷид дуздӣ мекунад, яъне ки дар ҳамон ҷо масҷида сандуқҳои хайриявӣ буда посбон мепоя. Вақте ки посбон медора дар авӣ мекуна айдим ҳаму тез медоря ҳаму атёрка қатӣ ҳаму сандуқ авӣ мекуна дури ҳаму сандуқи хайриявӣ 25000 сомонӣ медаздад дар кисаш мезана мегиреза ва ҳам хел дуюмбора мегира сеюмбора мия ба утоқи ҳаму посбон поида калитора медазда мерава масҷида ҳуй мекуна мерава як сандуқи дига 2900 чанд 2800 чанд точнаш таҳмиҷа меброя ҳаму қадар маблағ медазда ай масҷид меброя мерава. Шумо як бор бародар тасаввур кунед дар моҳи шарифи Рамазон ай дуруни масҷид биё бигир. Ба ин хеодам ма чӣ гуфта метавонам? Ба ин хеодам шумо бигӯед дар комментария ки мисол нисбати ин хеодам чӣ гуфтан мумкин аст. Хай тра ози яду одам буда ку гуфт ки эй мара шайтон одама фреб мекуна, ҳар кора мекуна. Хай мисол ранг ҳамишида боша шайтон фребш зада боша. Хай шайтон як бор фреб мекуна таку. Дуюм бора та товба кунӣ бояд. Баъд сеюм бора, чорум бора то қапидан та баъд тра шайтон фреб кардан мегирад. ин хел одам ба фикри ман ки шайтон худша фреб мекунад. Бошем бародор дар паноҳи Худо, Худо нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад то бозӣ дар видеоҳои оянда.